мақомоти тоҷикистон ба тахриби манзили Мирҳусейн Назриев, раҳбари ҷинои ғайрирасмии ҳизби социалистии тоҷикистон шурӯъ кардааст. манзили ӯ дар кӯчаи Бухорои шаҳри Душанбе ҷойгир буда, дар ҷои он дар назар аст роҳи мошингард бунёд гардад. 3 маҳ пеш аз ин намояндаи ҳамун ширкати роҳсоз омадан гуфтанд ки устод мана мо бояд ки ҳамин манзили шумо бартараф кунем, қимати манзили шумо ҳудуди 1 миллиону 300 ҳазор ҳамин хел аст. ман гуфтам бародар, гуфтам дар ҳамин ҳавле ман 5 оила зиндагон мекунад. он маблағе ки шумо бар ман пешниҳод мекунед, ман ба ин маблағ хона гирифта наметавонам. Мирҳусейн Назриев бар ивази тахриби манзилаш 2.5 миллион сомонӣ талаб дорад. зеро ба қавли ӯ манзилаш дар маркази шаҳр буда, масоҳаташ беш аз 450 метри квадратӣ аст. мегӯяд ба ин талаби онҳо раёсати сохтмон аз навсозӣ ва таъмири роҳу кӯпрукҳои шаҳри Душанбе, ки тарафи дигари баҳс аст, розӣ нашудааст. бо вуҷуди норозӣ будан, зери санади мақомот имзо гузоштааст. бачаҳои ман бар он ки гуфтанд ки марҳамат қарори суд пешниҳод кунед, бачаҳои ман бурда мекунед. ба шумо ки ҳуқуқ додааст ки бачаҳои ман бурда маҳкам кунед? хулас ки 4 соат ҳамҷи ҳамроҳшон баҳс кардем. 4 соат гуфтанд ки то он ки шумо ба ҳамин санати мо пешниҳод кардаги маблағ имзо накунед, мо бачаҳои шумо сар наметиҳем. хай хулас ки ба хотири он ки бачаҳо фарзкин сартиянд, ман чо кардам, маҷбур шудам ки имзо кунам. ӯ бештар аз 40 сол дар ин манзил зиндагӣ мекардааст. мегӯяд шиносномаи техникии манзилро дорад ва барои дастрас намудани сертификат ва мавриди авф қарор гирифтани манзилаш аз соли 2017 ба корхонаи ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул санад пешниҳод кардааст, вале дар ин ниёд санадҳо ёфт нашуданд. мисли ӯ бархе аз сокинони дигари ин маҳалла низ нигаронӣ доранд, ки бар ивази тахриби манзилашон маблағи кам ба онҳо пешниҳод шудааст. хаку аз шаҳр берунтар магарам ягон чӣ гирем, дуруи шаҳр да гирифта наметонем. ба назари бархе ҳуқуқшиносон тахриби манзили сокинон бидуни қарори додгоҳ мумкин нест. беқарори суд ва қои қонунӣ дуромадаи бо аллома бояд мисол давоми 1 моҳ агар шикоят нашава, баъд қои қонунӣ мегира, то ҳамхели аллома набоша ки қои қонунӣ да дуромадагӣ боша, я он касои иҷроит карда наметавонад, я он касои чапа карда наметавонад. ҳар касе ки мекунад худсарӣ. талошҳои ба такрори мо барои инъикоси мавқеъ ё назари тарафи дигар бенатиҷа монд. яке аз кормандони ҳукумати ноҳияи Исмоили Сомонӣ кӯтоҳ посух дод, ки шикояти сокинон асос надорад, зеро манзилҳои онҳо бо арзиши миёна нархгузорӣ шудааст, вале аз пешниҳоди далелҳои мушаххас худдорӣ кард. баҳси тахриби манзили сокинони Душанбе солҳост идома дорад. дар чунин баҳсҳои гоҳе печида ҳам сокинон ва ҳам ширкатҳои сохтмонӣ худро ҳақ мешуморанд.